Ассалому алайкум бинандагони азиз. Аввало ман ҳамаи шуморо дӯст медорам. Ман Муллозуҳур Тоҳирӣ аз соли 2003 раиси Ассотсиатсияи табибони халқи ҷумҳурии Тоҷикистон, аз соли 2018 раиси Иттифоқи байналмилалии табибон ва нависандагон дар ҷумҳурии Тоҷикистон сабақаи кори 50-сола дорам ва худам 2 маротиба дар ҳолати марги клиникӣ будам. аксар бемориҳои дар худ гузарондам, аз он ҷумла грипп, имрӯз ки ҳама дар воҳима ҳастанд, безгак, малария ки температура то 40 дараҷа буд, поҳо тамом кор намекард. ман бо воситаи дониш ки доштам, бо воситаи дониши худ аз пеи саломатии худам шудам ва худамро дар бисёр мавридҳо табобат кардам ва имрӯз як система сохтам бо номи усули табобати бемориҳо солимӣ ва дарозумрӣ бо методи доктор Тоҳирӣ. аввало ман мехоҳам ташаккури худро ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон баён кунам, ки соли 2004 бо пешниҳоди мо ва чанд депутат қонун дар бораи тибби халқиро дастгирӣ карданд. қонун баромад ва имрӯз қариб ки ҳамавақт моро дастгирӣ карда истодам. тибби халқӣ зинда шуда истодааст ва асосан инсонро табиат табобат мекунад. барои ҳамин имрӯз ҳама дар таҳлука, дар ваҳм ки мо масалан ин беморӣ мебиёд дар Тоҷикистон, ин беморӣ умуман, ман имрӯз чанд нафар рафиқаҳо савол додам, ки шумо ҳамон вируси дидига ҳастед? Не. ягон каш бо чашми оддӣ аз бинандагон ин вируси дидагӣ не фақат вирусологҳо ҳастанд, дар лаборатория кор мекардагӣ шахсҳо ҳастанд, ки зери микроскопҳо мебинанд ва зиёда аз 6000 вирусҳо ҳаст дар фазои тоза. агар шумо аз ҷиҳати рӯҳӣ солим бошед, худатонро талқин кунед, ки шумо 100 сол умр мебинед, ба шумо ягон хел вирус таъсир намекунад, умри дароз мебинед. фақат технологии худа муҳофизат кардану таъминоти организми худ аз ғизо, яъне аз об, аз ҳаво, аз минералҳо, аз нури офтоб, аз гулу гиёҳҳо истифода карданро донед, ҳатман шумо 100-150 сол умр мебинед. бинобар ҳамин ман барое ки ҳамин саломатии худамро то 100 солагӣ муҳтоҷ ба касе накунад, умри дароз бинам. беморӣ, албатта дар вуҷуди ман бемориҳо зиёд ҳаст ва ман бояд аз дасту пои худ намонам. дар ноҳияи айни осоишгоҳ бо номи доктор Тоҳирӣ таъсис додам, ки ҳар сол аз моҳи апрел то моҳи ноябр мо дар инҷо саломатии худамро барқарор мекунам ва саломатии шахсиятҳо ки ба назди ман меоянд барқарор мешавад ва инчунин онҳо бисёр чизро аз худ мекунанд, ёд мегиранд. бо воситаи омӯзиш саломатии худашро 100% барқарор мекунанд. хоҳишмандҳо метавонанд ба осишгоҳи доктор Тоҳирӣ муроҷиат кунанд. аз шаҳри Душанбе то осишгоҳ 140 километр, аз шаҳри Хуҷанд 170 километр, аз шаҳри Панҷакин 100 километр. он қадар дур нест. фақат мо ҷои зиёд надорем. ҷои мо ҳамагӣ барои 30 нафар тамоми шароитҳо муҳайё карда шудагӣ. дар утоқҳо ҷои хоби шумо, оби гарм, оби хунук, душ, ванна, ҳама чи ҳаст. зиёда аз 50 намуди табобати табиӣ дармонӣ дар инҷо ҷорӣ карда шудааст ва асосан одамҳоро дар инҷо табиат табобат мекунад. яъне дар инҷо чашмаи оби шифобахш ҳаст, дайрочаҳои шух, масалан боду ҳавои тоза, зони аз ҷиҳати энергетикӣ, инсон бо нерӯмидодагӣ. инҷо як чанд олимҳои расӣ инҷо омада бо асбобҳои худ санҷида ва маркази энергетикӣ гуфтанд. хулас ман тамоми шахсиятҳо ки имрӯз моро гӯш мекунанд даъват мекунам, ки ҳамкорӣ кунанд, омӯзонанд. мо ният дорем, ки дар оянда ин яъне ҳамчун маркази омӯзиши тибби халқӣ, яъне академияи тибби халқӣ дар Тоҷикистон шавад ва мардуми мо бо воситаи дониш худро ҳимоя карда тавонанд бемор нашаванд. саломат бошед.